планшетом. Каним макбук, дадasi ish, dadasi ush, 1 million rubli. Барон бои маро ҳазбин нашидан. Дадasi якай барон. 100% ман гарантия метам, дадasi якай барон гирифт. Каним пуло. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш. Туфкадӣ наматонда бедараки, ҳасти қапқонда вақте диди коғази саду зарда. Дӯстот ясер фаромӯш кади марга, бовар кун додаҷон ячи айб шид. Ростай ҳамига ки нодида дидарид, ягапи дигар бигум бафандо дарак. Бебарон тора намешнох ягон арак. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш. Ман мухлиси барон ҳастам, ки пиштиша гирифтестам. Май пишти ҳақ зидди ноҳақӣ, ки тоҷикам марам хестам. ҳаёт набарор ки тои рӯза, тераки баровардаи ғаму ғуса. Хости худой ҳамаш додар ҷон, не ки сабабаш шидак барон. Ту натонистӣ қапи нафси хурда, ку одам гарка сунат хурда. Ту ба умеди увое наша, ки дар гӯшот кашон доран лабша. Тура харидам ба ваъдаи холӣ, ту кӯдаки ҳолия ма мефаҳми олӣ. Ки айта агар ваё фоида набинам, хонаву замин ясу наметан санги замин. Ту меқапиди нафсқа одам гарита сумут хурда. Ту ба умеди ӯ наша, ки дар гӯшот кашон доран лабша. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш. Абдурозиқ ту хато кардӣ, дар ҳаққи дӯстот кардӣ номардӣ. Дастгирӣ намекунанд ягон тоҷи пай барон, напурсӣ бахшиш.